ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобину муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ 01 мардами ютуб. Имрӯз 19 ноябри соли 2025 сол навори мошинои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ пешкаштон мешавам. баъдан бачаҳо барои реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорен дар WhatsApp рӯи кунед, реклама када фурӯштан мегузорем. рақамҳо барои реклама WhatsApp гузоштагиам бачаҳо азиз. имрӯза наворда ҳастай Daewoo Nexi ҳастай, Opel Astra G ҳастай, Astra G хетчбек, Astra Caravan, Daewoo Nexi, трактор MTZ 82 Беларусия, ВАЗ 21. хуб 10. баъдан Astra H фасонакай бачаҳо азиз. Mercedes фурӯшӣ ҳастай, Toyota Mark Zio ҳастай, Hyundai Grandeo фурӯшӣ ҳастай ва хетчбеки арзон пешкаш мешавад. тамошо кунед бачаҳо. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsApp-шон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати акай Хуршеда тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминободу, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалик, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ имрӯза. Toyota Mark Zio равон кардан ки соли 2011 соли бароириш. ҳамин якам мега ки мада конкретни баъд сум дар курай ба ҳам хотир савдош мекунам. кадомитон мегирен оштошон бачаҳо азиз. мошина солаш 2011. мошин дар ноҳияи Восе. 82 000 сум нархиш. нархи гарени зур. пробег 156 000 километр. 156 365 километр. бензини холӣ объёмиш 2.4 коробка автомат бачаҳо азиз. бензини холӣ 82 000. иншоалло муомила дорад. мардам ҳуҷҷатҳои солона дорад. саудо дар назди мошин аз учёт бировардагӣ тайёрай, навозих, краска тоза, ҳолати нахаду 82 000. WhatsApp-шон рӯи экрани шумо аз зуми канали мо занг занед бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюмин трактори фурӯшӣ равонкардагӣ. трактора бинед просто тозаи бад бачаҳо да. ҳами фақат серьёзни хайдоротон занг занед. трактор MTZ 82 ҳастай ки истеҳсоли Беларусия. солаш 2014 сол, соли бароириш. опш мега 4000 соат коркардагии тамом. ноҳияи Фархор плуг дора 175 000 сум нархиш. рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо. як даста дар беҳтарин ҳолати корӣ қарор дора. мотор, коробка расидагӣ нестай. балонош даже радной. хуб, трактор ғам додагӣ нестай. кам тарак, нашоти нарх 175 000 мега муомила дора. хуб, кадомитон желани дошта бошен? мақсад агрегат дора. хуб, нарх мекунем, савдо мекунем. кадомитоне ки мегирен? притсеп, хуб, чизил, чапан, хулоса комплект. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Hyundai Grandeo фурӯшӣ ҳастай ки ноҳияи Восе адрес.
солиш 2006 соли барориш. Гази бензин объемиш 3 коробкаш автоматика. Хундай фурӯшӣ срочный бад 48000 нарх бачо. Нархи гарени зур, нархи арзон. Бо муомила доранд. Мотор 3 автомат, гази бензин муомила дора 48 савдо дора. Имо WhatsApp рӯи экрани шумо. Мультирул электропакет 14 лифт сидения дора. Бакавои регировка бакавои қаду қомат мешава. Қад дуруст мешава бача азиз. Утилизация дора. аз учет бировардагӣ мотор гарантия, коробка хадавои гарантия савдо мешавад 48000 сум. бо худохоҳад кадомитон ки мегирен арзонтон мекунам. фақат дӯстон аз номи Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат карда метавонед. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Opel Astra ҳастае ки фурӯшӣ солаш 1997. мошинҳози дар Душанбе 33500 сум нарх. Astra караван дар кузофи универсал. хоб моторш 1.6 коробкаш, механика, караванчаи тоза, техасмото до 2026 ҳастае. утилизация дора. Мошин навозих тайёракай. мотор нағз, хадавои нағз, коробка нағз, балоно ҳам зур, аккумуляторш ҳам нағз. магнитофон дора, кондитсионер дора бача азиз, электропакет пеш, ABS дора, печка хуб ҳастае. хулоса ки ҳуҷҷатош ҳаст. мошин аз учет бировардагӣ синят тайёра ҳами 700 ёки 800 сум мегирем, ба номтон мекунен. 33500 сум FK транзит. занг зад пирсем бача азиз. мегзарем ба панҷумин Nexi фурӯшӣ. дӯстон азиз, Daewoo Nexi ҳастае ки соли барориш 1996 сол. мошинҳози дар шаҳри Душанбе 15500 сомон нархи ҳами Nexi. кадомитон Nexi харен занг зад чахчах кунен. гази бензин объемш 1.6 коробка, механика, краскаша тоза. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотор, коробка хадавои 100%, 4 диска балон нав. утилизация дора. ҳуҷҷатош бучидагай. срочна фурӯшӣ 15500 сомон. Nexi Daewoo солҳои 1996. мошинчаи Душанбе. занг зад бачаҳо чахчах кунен. боз ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора. маълумоти бештар оиди мошин, рақамҳои WhatsApp ахираш 4-6 аз номи Саудо ТВ занг занен. дӯстон, мардум, подписчикои муҳтарам, аккаунт даро, имконият ёфта лайкотон монен. наворои мо лайка чӣ қадар зиёд гира, навор топ мерава, иншоалло мошино савдо мешава. мегзарем ба шашумин Ладаи фурӯшӣ. Lada Vaz 2114 фурӯшӣ ҳастае ки соли барориш 2007 сол. соли мошин. мошинҳози дар Душанбе мега 13000ш, мега муомилаш мекунем. 2114 харо ҳамҷа ҳастае, инам арама бигиренаш. бензини холӣ объемаш 1.5 коробкача, механика, дар ҳолати хуб қарор дора. краска нормални, балоно 70-80%, мотор дуд намекуна. утилизация дора, ҳуҷҷат дора. короче меличи расходам дора мошин. ҳозирашта 13000 сум, муомила камтар мешавад. 2114 солаш 2007 сол. соли барориш бача азиз. занг зада чахчах када бигиренаш. ман фақат навор мекунам, шумо роҳӣ мекунем, ман навор мекунам, пешкаши хайдоро мекунам. сабаби савдошавӣ аввалаш худам, баъд Саудо ТВ мешава. агар ба шарте ки шумо дастгирӣ кунен, лайки, комментария, поделиться, подписаться зиёша, иншоалло бо мошино савдо мешава азиз. мегзарем ба ҳафтумин Astra G фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки дар кузофи хечбек. Astra G хечбеки солҳои 1998. қаду қомат шаби чихе хушроакай. 48000 нарх. бензини газ объемаш 1.6 коробка, механика. мошин дар ҳолати беҳтарин, кам гаштаги бача азиз, тозаи пробегаш хоб 200,000 мега. мотор звер, коробка 100%, 4 балон нав. утилизация дора. ҳуҷҷато то охири марта. тонировкаш то охири декабра. газ бензин кор мекуна. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 48000 сомонӣ. Astra G хечбек харо акақати чахчак. рақамҳои 0100 WhatsApp-и ахири соҳиби мошинай. бигиринай пиши зиндагӣ бача азиз.
занг зада муомила карда бигиренш. Мошино чӣ хелай? Мошино маъқул шуд ё ки нашуд? Ягон мошини ба таби дил дар видео ёфтен ё ки наёфтен? Жидат мекунем комментора. Мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra шастае ки солаш 2008 сол, соли барориш. Astra қадду қомати зур, мордои нав. 2008 сол дар Хуҷанди Босонӣ 59000 сомон нархаш. Фақат бензин, объёмиш 1.8 коробка механика. Мошин зур. Утилизатсия ҳастай. Ягон кораш нестай. Мотор қабурғаҳай мега 1.8 қабурға. Заводской бензини холӣ, краска сиёҳ, диска баллонои фасон хушрӯ, ҳолати нахаду чотка. Варианти зур барои ҳай кардани мошин. Рақамҳои дастӣ ахираш 4476 рақамҳои соҳиби мошин. Боз дальши маълумотша бигирем. Салон тоза-ҳак, мошин тоза, краска тоза. Системаи мошин яъне ки наворотош чотка. Занг зада успет карда бигиренш. 59000 сум. Astra-ши фурӯшӣ солҳои 2008 бачаи азиз. Марамат қабулш кунед. Дар шаҳри Хуҷанди Босонӣ қарор дорам. Мегзарем ба нӯҳумин Мерседеси фурӯшӣ дӯстони азиз. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки солаш 1998. Мерседес харом гарани бисёрай. Талаботш бовар кунем бисёри баъд мемонем ша. Дар Душанбе қарор дорад 50000 сум нархаш. Номероша видам меги номери мошина. Бензини холӣ, объёмиш 2 коробка механика. Рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Солаш 98 тоза. Задагӣ, пусидагӣ надора. Мотори бензини холӣ, электропакет, сентрзамок, кондитсионер дора. Краскашам чӣ хел мебинед? Нармали тоза-ҳак. Утилизатсия ҳам дора. 50000 нарх. 98 выпуск Мерседеси C-класси солҳои 98. Номерошам зур 0303, ахиршам 03. Территорияи Хатлонския област. Занг зад дӯстон, чахчах кунед шаб. Мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи седан. Солаш 1995. Мошинозӣ дар Душанбе мега 33500 сум нарх. Бензин, газ, объёмиш 1.6 коробкача механика. Седано дӯстон хеле сабакакаям мягкӣ мегарда, кайф мекунӣ. Ҳолати хубай. Айвагон гирифтагӣ як одам ҳай дора, тоҳо зира мега. Зур будайда нигоҳ кунед. Мотор коробка Sber, мотор соат барои кор мекуна. Расход надора. Хадавои нав кардагӣ, тӯбча, ҳуҷҷат утилизатсия кардагӣ. Равно 1 сол. Краска ҳастай, тозаакай фасон. Хуб, системаи тормоз ABS зур. Солаш 95, 6 моҳа ҳуҷҷат. Хулоса дӯстон, занг зад бигиренеш. Баъдан барои қабули реклама рақамҳои ма чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунен. Навор да лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Навор маъқул шуд ё ки нашид? Комментария кунен. Зиндаву сарбаланд шуд бачаҳоча.